عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن. لا لن تنال فوزا وعزا بالتمني، فلا تكن كسولا ولا تقل لو أني. عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن. ассалому алайкум бонувони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали оилавии ма. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо як намуд ширинӣ ки бо хости подписчики азизи ма ҳай ширинии осон, кам харҷ ва дар ҳамаи бонувон тайёр карда метавонанд. осона, ягон намуд қиynӣ надорад. дӯстони азиз, барои шумо пешкаш кардам. тамошо кунед то охири навора, лайка монед. дӯстони азиз, комментария нависед барои пешравии канал. шурӯъ мекунем аз тухм. 4 дона тухма сафедиша аз зардӣ ҷудо мекунем. барои ки дар тесташ зардӣ дар корай, песочни тестай, пирожни слиза ангела меганша, ана михали пирожния. дӯстони азиз, ширинӣ бо лаззатай. шакар ба мо лозимай 7 қошуқ. 7 қошуқ шакар, баъд 4 қошуқ сметана, 230 грамм маргарин, амин маргарини шедралета ҳам мешавад, беҳад нағзай. иҷодаози маргарини гирифтагӣ ма дига намудай. дӯстони азиз, барои ҳамин пухтупазай 230 грамм када гирифтагим, а як пачка зиёда, як пачка худаш 200 граммай, бо камтар аз пачкаи дигари гирифтагиам. иҷода мезанем зарди тухма бо ҳамроҳи шакар. камтар хел кафк мекунанд, ки шакараш то охир об нашуда. меандозем сметанара. баъди сметана ҳамин маскае ки дар ҳарорати хона истодагия мулоим шудагия, бинед чӣ хел ба ҳамин лапатка ки ҳам аралаш мекунем мулоим мешавад. дар ҳарорати хона истодагӣ анами маргарина меандозем ва ба мо 2 пиёла орд дар корай. ровна 2 пиёла орд меравад дар ҳамин тестаи пирожни. баъд як пачка разрыхлитель. сафеди тухма ҳозир мондагием. боз нишон медиҳем ки чӣ хел баъди пухтан чӣ кор кардан дар кор. пирожни слиза ангела, беҳад пирожни нағзай, песочнияй барои кӯдако, барои оилаи худ тайёр кунед. дӯстони азиз, инам хел ба даст мешӯрем. хамири мулоима ки хеле сахт набиёяд, мулоима ки хеле руғанӣ мешавад. тестамон ки песочнияй руғанӣ дар дастмон намечаспад, худаш ҳам мулоимай, ҳам хел бинед нӯзи чӣ хелай, ҳам мулоимака, ҳам руғанӣ. намхе дӯстони азиз, мемонем хамира сраза дар лист тунук мекунем. так шуда ҳеҷ чиз намемонем. дӯстони азиз, барое ки худаш песочния дар кор нестай, ба корча мебурем, шаҳай ҳамин лист мегирем, тагиш умуман намечаспа, барое ки ҳамин хамири мо беҳад руғанияй. намхел дӯстони азиз, ҳамаша тунук кардем, мемонем дар духовка ҳарорати 200 дараҷада. иҷода 4 сафеди тухма бо ҳамроҳи каме намак ва 5 қошуқ шакар. 5 қошуқ шакар 100 грамм мешавад. намхел ба миксер аввал камтар намаку сафеди тухма мезанем ки ҳамин запхи сафеди тухма мегирад. баъд шакара ҳамроҳ кардан мегирем. скорости баланда мемонем. сахти хушрӯ мешавад. бо камтар чормағзам дар корай. дӯстони азиз, чормағз дар даруни ҳамин сафедӣ дар болои пирог мемолем. беҳад як маззаи худша дора ҳамин чормағз. ҳатман чормағз боша кунед, хай набошам ҳеҷ боке надора, боша бо хубтар
таъмша дигаргун мекунад. ана михел чормағза ҳамроҳ мекунем. И ҳамин рецепте ки ҳозир тайёр дорем, як листи 33, дарозии лист 33. Анами размерда туғри мебиёя. Агар листи калон боша, духовкаи бо ҳозира замони калонтар боша, шумо метавонед 6 тухма истифода баред. барои бинед духовкаи ма истифода мебурдагӣ листиш на он қадар калон аст. анам хел духовкада мондем, камтар тиллоча ранг шуд, тестаи песочни тез мепаза, баланди бад намонем ки тагиш месӯза. Пас мемонем хушрӯяк мепаза. анами намуди тиллорангда мегирен аз духовка, камтар меистая 3-4 дақиқа гарми ҳами пирог камтар мерава. баъд болошда ҳами безеи тайёр кардагира мемолем. агар ки гарми бад боша, безе об мешавад. дӯстони азиз, иҷаштам аҳамиятиен. камтар ки ҳами шир гармтар шуд, болошда мемонен, баъд духовкада мемонен то сурхча шуданша. сурхча шуд безе, сразу мегирем ша. сурхи бад нашуда ки месӯза тез. ҳам хел дар ҳарорати паст дар духовка меиста. дараҷаи 200. баланди бад намемонем ки тез месӯзона. ҳам безе камтар мепаза, қуқак мешава. дарунаш мулоимтарак меиста, болош қоқ мешава. беҳад як таъми болаззати худша дорад ҳами безе. ҳам хел дӯстони меҳрубони ма тайёр кунем барои фарзандои ширини худтон, барои оилаҳои худтон тайёр кунем. ассалому алайкум дӯстони азиз, занҳои меҳрубон, ҳамагии шуморо ман ба компания Фебелек ба кор даъват мекунам. касоне ки хоҳиши кор кардан дошта бошанд, марҳамат дар ҳамин номерои ман нависен, ватсап ҳастан, ҷавоб метун. занҳои меҳрубон, яъне ки мо мағоза ки даромадем, харид ки кардем, дар мо скидка намекунам, болоишда падарка наметиян, майл ҳама ойлик додан усбиста. дар компания Фебелек, яъне ки мо ҳар як хариде ки мекунем, дар мо скидка ҳастай, болои ида падаркаҳош ҳастанд, болои инда ойликҳои нағз ҳастанд. касоне ки мехоҳанд ҳамихе кор кардан, марҳамат нависен. занҳои меҳрубон, ина мисол бигем, бурҳои нағз дора, сифатҳои хуб дора, маҳсулотош беҳад маҳсулотҳои нағз ҳастанд. ина ман крема барои шумо нишон медиҳам, барои рӯра тоза мекардагӣ, доғи рӯра нест мекардагӣ. ина крем ҳастанд, шахсан ман худам истифода бурдам. нигоҳ кунед, тамом шидагия. ман ҳамира истифода бурдам, доғи рӯм кам шидагия. ман ба ҳам хотир касоне ки мехоҳанд кор кардан нависанд, касоне ки заказ кардани ҳастанд, ҳар чӣ ки мехоҳанд заказ кардани ҳастанд нависанд. мо дастафка дорем дар ҳама шаҳру ноҳияу вилоятҳо, дар ҳар куҷое ки бошед метавонед кор карда ва заказ карда ҳам, харидорӣ карда ҳам метавонед. саломат бошед ки моро то охира гӯш кардем. худоҳофиз. дӯстони азиз, ин як коре ҳаст ки дар хона нишаста ҳам кори хона, ҳам хизмати шавҳара мекунен, ҳам метавонен ки шумо маблағ ба даст биёрен. зиндагӣ ҳар яки мо бо дигаргун мешава. метавонем ба ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст ва дар комментария закрепид аст муроҷиат кунем. бесплатно ҳамаи шуморо мефаҳмонанд. обучение бесплатно, духтаро. як намуд хӯриши бо лаззат барои шумо чанд қабоз мехостам тайёр кунам. ин рецепта аз қайсингулум гирифта будам. беҳад салатҳои хушрӯ мекунам. ҳамин рецепта хостам ки барои шумо тайёр кунам. шуморам ҳамин салати осона ки бо лаззат, кадоме ки гӯшти мурғ намехӯра, умуман калбаса намехӯра дар салат, анамин намуд барои шумо дӯстони азиз. осонай, уқа вақти одама намегира, лекин таъмша ба гуфта намешава. тайёр кунен ҳатман, баъд нависен ки чӣ хел буд. ба мо лозимай ҷугории консервашуда ва як дуна лист барои оро доданаш, листи ҳам салатни, баъд ҳами калбасаи копчёни сахташ боша бо хубай, баъд 5 дона тухма меҷӯшонем. зардиша алоҳида ҳозир мемонем. аввал сафедиша мекунем ва зардиш барои оро додан.
баъд майонез. Иҷода дӯстони азиз ҳамаи чиза бояд дар розак реза кунем. Ана иҷода сире ки ма гирифтагиям намешава дар тиёрка. Иҷода сири сахтак дар кораи ҳамин намуди калбас ниву сахтаракаш. И сир беҳад бомаззаи мулоимтарак буд. Баъд ки нашуд гирифта ба корча майда мекунамша. Ман мехостам ки ба тиёрка шава, лекин афсӯс намешава. Чанд намуд сире ки буд, ҳамун сиро ҳамаш мулоим буданд. Ай ҳама сахтакаш бо ҳамида назарам тофт. Ҳамеша гирифтам ки ишам ҳами хел сустарак будай, намешдай ҳами салата. Барои мешаваю и хел тиёрка кунида умуман намегзара, суст ки ҳаст мечаспа. Мода дар корае ки сахтак боша, баъд ба тиёрка гузаронем. И салата ҳатман сирои сахтак боша, тиёрка қати гузаронда шава. Бо як намуд види ҳами салат дигар мешава. Иҷода духтаро ман хӯриша на он қадар бисёр кардам. Барои ҳам хӯрок пухта будам, ҳам пирожнӣ пухтам. Бисёр шабда уқа намехӯранд. Барои ҳами намона, зиёдӣ накуна ба пагоҳа свеж як кардам. Бо пагоҳуш як намуди дигар. Ҳами ҳар хела гудакуда ҳар рӯз мекунам. Ҳар рӯз майонездор неву ҳар хел. Мариновани нами салато мекунам. Бо салатои капустиву нами ҳози сезону шудагӣ насиб боша бо нишон метиҳам чӣ хели салато ма кардестам. Дар видеои оянда нишон метиҳам. Чанд намуд капустӣ мекунам, нағз мехӯранд. ҳози сезонуш ки ҳаст беҳадам хали салатора организм талаб мекунад. намхе дӯстони азиз, ҳамеша шумо дастгирия фаромӯш накунед. кадоме ки то ҳозира лайка намонд, лайка бимонен, то ки як бонуи дигарам аз видеои мо бохабар шаванд. раҳмат ки бо мо буден. саломат бошен дӯстони азиз ки то охири навор ҳамроҳи мо ҳастен. тамошо кунен. анамхел мегирем пирожниёро дӯстони азиз тайёр шудагия. дар муддате ки пирожниё дар духовка буд, ман тезда салата тайёр кардам. ҳамаи чизои салат тайёр буд. бисёр чизои обҷӯшон надора. як тухма обҷӯшон мекунем, тамом. салати тез тайёрай. баъд анамхел украшение мекунем. озимаш мода баъд ҳами соуси шоколадни глазура барои шумо нишон метиҳам чӣ халияй, аз куҷо дастрас кардан мумкинай. духтаро ҳамун соуси шоколадни глазур аз магазини кондитерский харидорӣ кардам. шумо метонен амхали магазино наздик боша як тахтонда гирен, беҳад кортона осон мекунад. тайёрак болои чизе ки мехоҳед пазен ширинида осонай бо намучах шурӯъ мекунад. пеш какао сгушони молокоро ҳамроҳ мекардам. амихе глазури бо лаззат мешуд. ваям камтар блеск надора, баъд камтар тит мешава. и глазури тайёр тит намеша, ҳамхе хушрӯ меиста. шумо ҳам тоне харидорӣ кунед. набоша мешава сгушонию бо ҳамроҳи какао. ин навор пеш аз омадаам ба дӯстони азиз хостам ки ҳамин видеода бимонам ки
ҳавли хуштоманам беҳад қаламфурҳои рангаи хушро барои шумо навор кардам. камтар аз ҳамаи зироатҳои ҳавлиро барои шумо нишон додам. ҳар як ҳамаи ҳавли да файзу баракати хичай дӯстони азиз. ҳамаи чи ҳастаҷа бо имҷонура бинед ҳам хел свежи хушро буромадестиян. намхе дӯстони азиз барои шумо то охирша ҳамроҳи мо бошед. худованд нигаҳбонтон бошад, дар куҷое набошед. аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. худованд дар паноҳу исматаш ҳамеша нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда. این بهار از غمی من آگه بود، چشم بر ماتمی من همراه بود. عشق شد رود زرفشانم رفت، پدرم رفت، پدر جانم رفت. عشق چون رود زرفشانم رفت، پدرم رفت، پدر جانم رفت. نیست باور که پدر جان بسپرد، پدرم را پدرش نزدش بود. نیست باور که پدر جان بسپرد، پدرم را پدرش نزدش بود. پدرم رفت، پدر جانم رفت. پاره از دل و از جانم رفت. پدر اسمت همیشه روی لب هاست، پدر نامت همیشه گرد دل هاست. پدر دفتر شعرت روی تاقچه است، تنها آرامیشی قلبم به شب هاست. پدر یادم نرفته است مهربانیت، پدر یادم نرفته است هم زبانیت. پدر از وقتی رفتی من شکستم، پدر حرفی من است حرف جوانیت. پدر از وقتی رفتی من شکستم، پدر حرفی من است حرف جوان.